дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Одамое ки ФМС капидагия депорт кардагия бо тариқи суд ҳамин хел депортоям ҳуй мешаванд. Ака срочна бораи квота дар Москва гап занед. Регистратсият буд шида боша ва патент споридагӣ боши, сразу регистратсия кун, баъд патента дастрас кун. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо танзиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, мо имрӯз саволое ки роӣ кардагиен дар комментария нависондагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. То охири видео тамошо кунед ва як ахбороти нави дигар баҳри шумо пешкаш мекунем. Ногуфта намона, касое ки мехоҳанд въезди хчона ба Федератсияи Россия маҳкам бидан ё кушода биданша проверка кунанд, дар рақамҳои рӯи экран да WhatsApp-аш бинависонед, въезди шуморо проверка мекунанд ва ҷавобша ба шумо ороӣ мекунанд. Чандин нафарҳо дар комментарияҳо гуфтанд ки ҳама одаме ки въезда проверка мекуна барои чӣ пул мегира. Бародарои азиз, ба як мақсади ма шуморо мефаҳмонам дуруст бифаҳмен. Мисол мегирем, агар ман вақте ки видео мекунам рақамҳои ӯ бародара мемонам, зиёда аз 300-400 нафар ӯра менависонанд ва барои 300-400 нафар ҷавоб додан тақрибан 7-8 соат вақти хича сарф мекуна ӯ. Ва ба ҳамин хотир ба миқдори як маблағи хурд вай ҳаққи худша мегира ва проверка мекуна. Ва боз бисёри нафарҳо нависондианша ки мо худмони хеле проверка кардан метонем. Бисёри нафарҳо боз нависондиан ки мо да Сорбон шикоят мекунем ки дига қатъи ӯ кор накуна. Бародаро, ин маҷбурӣ нест. Каседа ки маъқул нестайн нанависонен ӯро. Ман ягон таитра маҷбур намекунам. Ҳастайн нафарое ки да ҳамун муроҷиат кардагиан, зиёда аз 500-600 каса аллакай проверка кардагие ки виезшон маҳкама ё кушода. Ман дар рӯи экран мемонам якчанд проверка кардагиҳои ҳамо одама ки бо ҳамо мақсад клиентҳо чӣ гуна суҳбат кардагие, чӣ гуна проверка кардагие ва касе да маъқул нест, нанависен, ӯро маҷбур накунен, дашномам накунен, ба худтона гуноҳам нагирен, зангиш назанен абсолютно. Ва касе да ки муҳим боша виезша проверка кардан, як бори дига мегӯем ки дар рақамҳои рӯи экран да WhatsApp-и нами номер муроҷиат кунед. ҳавопаймо аз Федератсияи Россия натавонист дар Хуҷанд фуруд ояд. Ҳавопаймои ширкати S7 бо мусофирони самти Тоҷикистон ночор дар фурудгоҳи эҳтиётӣ дар шаҳри Тошкан фуруд омадааст. Ҳавопаймо аз Новгороди Поён натавонист дар Хуҷанд нишинад ва ба фурудгоҳи Ӯзбекистон парвоз кардааст. Ба иттилооти манбаъ, ҳавопаймои хатсайри мусофирбарии S7 таҳти рақами 6431 ба фурудгоҳи байналмилалӣ ба номи Ислом Каримов ба Тошкан равон шудааст. Парвозро ҳавопаймои Boeing 737 анҷом додааст. Далели тағйири масири парвоз ҳавои номусоӣ дар шимоли Тоҷикистон арзёбӣ шудааст. Гуфта мешавад ки феълан дар шаҳри Хуҷанд туман фаромада буд ва биниш хуб нест. Ба гуфтаи ҳавошиносон, чунин номусоидии ҳаво чанд соати дигар боқӣ мондааст. Феълан дақиқ нест ки интизории мусофирони самти Тоҷикистон дар фурудгоҳи эҳтиётӣ дар Ӯзбекистон чӣ қадар тӯл мекашад. Яъне ки бародарони азиз, ширкати S7 Федератсияи Россия аз Федератсияи Россия вақте ки мусофироро ба Тоҷикистон овардаиста буд, аз сабабе ки ҳавои номусоид буд, туман буд, ҳаво барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд фуромада натонист ва ба ҳамин сабаб ба фурудгоҳи байналмилалии Тошкент фуромад ба номи Ислом Каримов
пас аз хуб шидани боду ҳаво баъдан боз ба шаҳри Хуҷанд парвоз мекунад, мусофирора меёрад. Ва як чизи дигарам мегем, бисёри нафаро шикоят мекунанд ва савол метиҳанд, аниқтар бигем ки барои чӣ парвозҳо вақтҳои охир задержка мешаванд, тӯли 5 соат, тӯли 7 соат, тӯли 10 соат. Бародаро, ман шахсан худам вақте ки ай Москва ба Тоҷикистон омадеста будем, тақрибан 10 рӯз пеш, мо соатҳои 7:30 ё 8 бояд ки рейси мо буд, лекин мо натонистем дар аму вақти рейс, дар аму вақти соати мондагишон парвоз кунем. Самолёт натонист парвоз карда. Тақрибан 6 соат самолёти моро задержка шид, ай сабабе ки боди ҳаво соат ба соат тағйир меёбад. Айни ҳол зимистон ай бародарои азиз, як дам аст ки барф мезанад дар як давлат, як дам аст ки дар як давлат туман мефурояд, пеш почата ба зур мебинӣ. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам дар ин ҷиҳат савол додан кори хуб нест ва ай морам вобастагӣ нест, ай росавиатсиёрам вобастагӣ нест. Вобастаи боду ҳаво. Худованд кунад ки соқи саломат ба ҷои даркоритон бирасен, тамом, дигар муҳим ҳеҷ чиз нест. Ва шурӯъ мекунем комментарияҳоро хондана. Муҳаммад Зоиров нависонда: акаҷон ҳамаш дар дасти Аллоҳи меҳрубон аст. Агар Худованд розӣ бошад мехапашон, бояд муҳоҷирон такя ба Аллоҳ кунанд. Иншааллоҳ худаш нигаҳбони бандаҳо аст. Бале бародари азиз, тоқа муҳоҷироне ҳар як бандаи мусалмон бояд такя ба Аллоҳ кунад. Ҳар як бародари мусалмон, ҳар як модари мусалмон, умуман тоқа муҳоҷира дар назар наги бародар, ҳама такя ба Худованд мекунад ва Худованд кунад ки ҳамара нигаҳбон боша Худо. Давидов нависонда: ассалому алайкум бародар, барои кӯдакои 13-14 моҳа дугоникан Россия овардан кадом ҳуҷҷатҳо лозим? Падарашон дар Москва мебошад. Билет гирифтан дар кор ё ки не? Агар не, ҳарди кӯдакода билет дар кор нест, давернес ай куҷо ва чӣ хел роӣ кунем? Якамтар маълумот медодӣ дар ҳамин масъала. Бале давернес лозима через почта, давернес роӣ мекунад падараш через факс ва барои и кӯдако танҳо загранпаспорт лозимай, тамом. Ягон чиз дигар лозим нест, дигар билет лозим нест. Ис се нависонда: салом ака, мегуфтаен одамое ки ФМС қапидагӣ депорт кардагӣ бо тариқи суд ҳамин хел депортоям ҳуй мешаванд. Бо тариқи суд бояд ки кушода шаванд, чунки дар қарори нави ами авфшидагиҳо омадагӣ аст ки бояд 120,000 шаҳрванди Тоҷикистон авф карда шаванд. Арабик нависонда: автобусҳои Санкт-Петербург 55 рубл буд, 2022 уже 60 рубл шид. Бале бародари азиз, дар Москвара мо дирӯз қайд кардем ки метро қимат шидиян, агар хато накунам пеш аз соли нав 42 рубл буд метро нархаш, айни ҳол ба 60 рубл баробар шидагӣ, яъне ки ҳама чӣ қимат шид баъди соли нав дар Федератсияи Россия. Акмал Бобоев нависонда: мақсад ман ҳозир дар шаҳри Воронеж кор мекунам, баъди 2 моҳ Питер мерам дар ҳамуҷа патент кунам. Бале бародар, дар ҳар куҷое ки бошӣ бояд ай ҳаму област ё ки ай ҳаму шаҳр патент бигирӣ. Баҳодур нависонда: ака сроч нада бораи квота дар Москва гап занед. Гап нест бародар, якамтар маълумот дарёфт кунем, як видеои алоҳида мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. Меҳроб Амиров нависонда: брата ответ мон метиёне регистратсия буд шида, патент гирифта метони? Якум комментарияда ҷавоб жда дорум. Регистратсият буд шида боша ва патент споридагӣ боши, сразу регистратсия кун, баъд патента дастрас кун. Искандар Али нависонда: 31 декабр гузашт охи, бас ай ҳамин рекламара каротки кун. Бародари азиз, агар маъқул набоша тамошо накун видеоро ё ки рекламаро, ҳастаи одамое ки дар коршон ай. Ибрагимов нависонда: салом ака, бе оснований гражданини Россия гирифтан мешавад? Бале бародар, мешавад бе оснований. Просто ки бо тариқи основания тезтар ҳаму гражданствора метавонед ки дастрас кунед. Кулоб нависонда: патент қимат шида ё не? Бале дар Москва патент 5900 рубл шидагӣ. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.